Ассалом аз беҳтарин алфозҳост. Ассалом аз беҳтарин алфозҳост. Ассалом, эй боғбони навбаҳор, ассалом, эй боғҳои гулбасар. Ассалом, эй чашмаҳою рӯдҳо, ассалом, эй раъду борони баҳор. Ассалом, эй офтоб, эй рӯзҳо. Гар ба ҳамдигар бигӯем ассалом, зиндагӣ ҳар ҷо дурахшад хубтар. Некмардонро расонӣ гар салом, мерасад аз шохи матлубат самар. Бар шумо, эй ҳамдиёрон, ассалом, ассалом, эй ёру дӯстон, ассалом. Ассалом, эй пиру барнои диёр, ассалом, эй мардуми бонангу ор. Ассалому алайкум, дӯстони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз, забономӯзони арҷуманд. Умедворам, тансиҳату солим бошед дар ин рӯзҳое, ки тамоми олам, тамоми дунё шоҳиди ин вабо шуда истодааст. Хоб, дарси 20-ум аст аз китоби Интро. Дарси 20-ум аст аз китоби Интро, яъне забони англисӣ. Дар ин китоб мо шумо расидем дар саҳифаи 25, агар хато накунем. Хоб, саҳифаи 25, бале. Snapshot. Snapshot маънояш акси фаврӣ ё сурати фаврӣ, аммо дар китоб маънояш як муруре дар ягон мавзӯъ ё фикраи умумӣ, фикраи ом, назари ом. Масалан, дар бораи боду ҳаво, обу ҳаво, масалан, метавон даҳҳо саҳифа навишт, суҳбат кард. Аммо дар ин китоб ба як саҳифа, ду саҳифа дар ин мавзӯъ иктифо мекунад. Як намунае ё ба лафзи дигар, яъне як қатрае аз баҳр барои мо шумо пешкаш менамояд. Listen and practice weather and seasons around the world. Яъне обу ҳаво ва мавсимҳо дар саросари дунё. It's spring in Brazil. Spring гуфта баҳорро мегӯянд, яъне баҳор аст дар Бразил. Дар Бразил баҳор аст. Дар Бразилия баҳор аст. Яъне Бразил, Бразилия як номи як кишвар, номи як давлат. Хоб, дар Бразил, дар Бразилия баҳор аст. Ва дар ин ҷо мегӯяд: It's warm. It's warm. It's very sunny. It's warm. It's very sunny. Warm гуфта гармро мегӯянд, аммо на ба он дараҷае, ки инсон дигар тоқати гармӣ надошта бошад. Яъне гарми миёна, гарми миёнаро warm мегӯянд. It's very sunny, яъне хеле офтобӣ аст, яъне боду ҳаво хеле офтобӣ аст. Sunny, sun гуфта офтоб мешавад, sunny офтобӣ, рӯзҳои офтобӣ, рӯзи офтобӣ. It's summer in Korea. It's summer in Korea. Яъне тобистон аст дар Корея, тобистон аст. Дар Корея тобистон аст. It's raining. It's raining, яъне борон аст. Raining яъне борон, агар калима ба калима тарҷума кунем, яъне вай борида истодааст. Вай киро дар назар? Ҳам бороне. Яъне борон аст. Яъне борон борида истодааст, мешавад тарҷума кард. Мешавад борон аст. Яъне дар инҷо гуфт it's warm, яъне гарм аст. Дар инҷо it's raining, борон аст. It's hot and humid. It's hot and humid. Яъне гарм аст ва намнок аст. Hot гуфта гарм аст, яъне warm гарм мешавад, hot хеле гарм мешавад. Яъне Гарм, тафсон, ҷӯшон, яъне ҳолате ҳаст, ки дига инсон бе шояд бе соя тоқат карда натавонад, соя ва ё даруни хона, мисоли гап, ё дигару дигар. Аммо дар ин ҷо мегӯяд, ки ҳам гарм аст, яъне ҳам гарми тафсон аст ва ҳам humid аст. Humid гуфта намнокиро мегӯянд, намнокӣ, рутубат, намдор, тар. Яъне humid рутубат, намнок, намдор, тар мешавад. Яъне инҷоро нигоҳ кунем агар, дар инҷо, дар ин обу ҳавосанҷак нишон дода истодааст, ки 21 дараҷа гарм аст. Яъне гарм, 21 дараҷа гарми хуб аст, яъне на гарме мешавед, ки мисол гап арақ кунед, на хунук мехӯред. 21 дараҷа яъне миёна аст. Ва дар ин ҷо 32 дараҷа нишон додистай, яъне 32 дараҷа хеле гарм аст, 32 дараҷа. Хоб, it's fall in the US. It's fall in the US. In the US, яъне мегӯяд, тирамоҳ аст дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, United States. Гоҳо United States America менависанд, яъне USA, гоҳо USA тоқа United States, ҳамон Амрикоро дар назар доранд, яъне Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Яъне дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тирамоҳ аст. Тирамоҳро ҳам fall мегӯянд, ҳам autumn. Autumn, autumn. Хоб, дар ин ҷо чӣ мегӯяд? It's cool. It's cloudy and windy. It's cool. Cool гуфта хунукро низ мегӯянд, аммо хунуке, ки салқин аст, яъне он қадар хунук намехӯрӣ, яъне салқиниро мегӯянд, сардӣ, салқинӣ. Масалан, дар ин ҷо дараҷаи 10 нишон дода истодааст, яъне 10 дараҷа, яъне боду ҳавои хуб аст, яъне на он қадар хунукӣ зиёд аст. Мегӯяд, it's cloudy and windy, яъне ҳаво абрнок аст ва тӯфонӣ аст ё шамол. Wind шамол мешавад, windy тӯфонӣ, шамолӣ мешавад. Хоб, cloud абр мешавад, cloudy абрнок, яъне it ҳамун осмонро дар назар дорад ёки обу ҳаворо дар назар дорад. Мегӯяд, обу ҳаво ёки вазъияти обу ҳаво, яъне абрнок аст ва тӯфонӣ аст, яъне шамол. It's winter in Russia. It's winter in Russia. Дар Русия зимистон аст. Дар Русия зимистон аст. It's snowing. It's very cold. Яъне мегӯяд, it's snowing, барф аст ёки барф борда истодааст. Snow барф мешавад, snowing шояд ба маънои барф боридан бошад, аммо дар ин ҷо метавон тарҷума кард барф аст, яъне it is snowing, яъне барф аст ё барф борда истодааст. It's very cold, яъне мегӯяд, хеле ҳаво хеле сард аст, хеле хунук аст. Cold гуфта хеле сард, яъне хунуке, ки инсон хунук мехӯрад. Cool яъне хунук тарҷума мешавад, аммо хунук намехӯрад, яъне як ҳавои аз мӯътадил, аз миёна поён. Аммо very cold хеле хунук, хеле сард, яъне дар дараҷа нигоҳ кунем агар, чанд аст инҷа? 0,7, 0,7, сифр, шояд 10, 11 бошад, 0,10, яъне таҳта сифр, яъне чӣ мегӯянд, плюс несту, аммо минус аст, яъне минус, яъне 0,10. Хоб, ин буд дар бораи мавсимҳо ва боду ҳаво дар баъзе аз кишварҳо. Дар ин ҷо савол аст, мегӯяд: What are the seasons in your country? Яъне кадом фаслҳо мавҷуд аст дар кишвари ту? Are they like these? Are they like these? Яъне мегӯяд, оё онҳо, яъне он фаслҳо Ба мисли ҳамин фаслҳо ҳастанд, яъне ҳамин чор фасл. Ба кадом хотир ин саволро дар ин ҷо мекунад? Яъне мегӯяд, ки кадом фаслҳо дар кишвари ту вуҷуд дорад, дар давлати ту? Ба маънои ин ки, масалан, дар баъзе кишварҳо чор фасл нест. Масалан, дар Тоҷикистон, дар Русия, дар зиёде аз кишварҳо чор фасл ҳаст, аммо дар баъзе кишварҳо чор фасл вуҷуд надорад. Яъне дар бисёре аз кишварҳо ду фасл ё се фасл вуҷуд дорад. Масалан, кишварҳои африқоӣ бениҳоят гарм ки ҳастанд ва баҳору тирамоҳи онҳоро фарқ намекунем. Яъне шояд аз рӯи мисол гап сабзидани сабзазору дарахт, гул кардани дарахтҳо, шояд ки баҳорро фарқ кунем. Ва дар он кишварҳо зимистон тамоман нест, яъне барф намеборад, ҳаво сифр намешавад, яъне аз сифр поён намешавад. Бинобар ин дар баъзе кишварҳо се фасл вуҷуд дорад, дар баъзе кишварҳо ду фасл вуҷуд дорад, аммо дар бисёре аз кишварҳо чор фасл вуҷуд дорад. What is your favorite seasons? What is your favorite season? Яъне мавсими дӯстдоштаи ту кадом аст? Яъне фасли дӯстдоштаи ту кадом аст? What's the weather like today? What's the weather like today? Ин дар аслаш what is аст. What is the weather like today? Яъне имрӯз боду ҳаво, обу ҳаво чӣ тавр аст, чӣ гуна аст, чӣ хел аст? Яъне агар мо бихоҳем дар бораи боду ҳаво аз як кас савол намоем, мегӯем, ки what's the weather like today? What's the weather like today? What's the weather like today? Дар ҷавоб ана ҳамин ҷавобҳоро метавонем истифода кунем. It's warm, яъне гарм аст. It's raining, борон аст. It's cool, яъне салқин аст. It's snowing, барф аст, барф борида истодааст. Яъне як нафарро метавонем ба ҳамин шакл бипурсем: What is the weather like today? Имрӯз боду ҳаво чӣ хел аст, чӣ гуна аст? Ва дар ҷавоб мегӯем: It's cool, it's snowing, it's raining, it's warm. Conversation: It's very cold. Яъне гуфтугӯ, унвони ин гуфтугӯ ин аст, ки хеле сард аст, хеле хунук аст, дар байни Пэт ва Ҷули. Дар хотир дошта бошед, ин ду нафар дар назди мошинаи либосшӯӣ гуфтугӯ доштанд дар бораи либосҳояшон, яъне ранги либосҳо инаш да инаш гузашта буд. Дар ин ҷо шояд аз ҳамун ҷо баромада истодаанд, яъне аз ҳамун ҷои либосшӯӣ, ва мехоҳанд, ки ба хона бираванд, ба хонаҳошон. Oh no, Пэт мегӯяд. Oh no, what's the matter? What's the matter? Яъне oh no хеле ҳам дар ҳама забонҳо мешавад оҳ не, oh no, эҳ не тарҷума кард. Аммо what's the weather, what's the weather, маъзарат, what's the matter, what's the matter тарҷума мешавад чӣ мушкил аст ё чӣ проблема аст ё чӣ. Matter гуфта масъала мешавад, масъала, чиз, модда, мавод, қазия, амр. Яъне чӣ амр аст, чӣ қазия аст метавон тарҷума кард, чӣ масъала аст. Аз ҳама хубаш чӣ масъала ё чӣ мушкила тарҷума кунем беҳтар аст. Чӣ масъала аст ё чӣ мушкил аст? Ба хотире ки дар ҷо oh no, яъне тааҷҷуб карда истодааст, мегӯяд: чӣ мушкил аст, чӣ масъала аст? Мегӯяд: It's snowing, яъне барф борида истодааст, and it's very cold, ва хеле сард аст, хеле хунук аст. Are you wearing your gloves? Яъне мегӯяд: оё дастпӯшакҳоятро, дастпӯшак, glove дастпӯшак мешавад, дасткаш ё дастпӯшак, дастпӯшакҳоятро пӯшидаӣ? Wearing пӯшидан мешавад. Are you wearing, яъне пӯшидаи алон, яъне are you wearing your gloves, яъне оё ту дастпӯшакҳоятро пӯшидаӣ? No, they are at home. На, онҳо дар хона ҳастанд, яъне вай дар хона аст, ҳамон дастпӯшак. Well, you are wearing your coat. Хуб, оё, хуб, ту палтуятро пӯшидаӣ. But my coat is not ё isn't warm. Яъне мегӯяд, палтуи ман гарм нест, мақсад, гарм намегирад. And I'm not wearing boots. Ва ман мӯзаҳоямро ё пойафзолҳое, ки ба мисли мӯза ҳастанд, мӯзаҳоямро напӯшидаам. Ва дар ахир Ҷули мегӯяд: "Okay, let's take a taxi." Okay, let's take a taxi. Let's take a taxi, яъне биё, такси бигирем, биё, такси кироя кунем. Let's яъне биё, дар шакли дархостӣ аст, яъне биё, як такси кироя кунем барои рафтан. Пат мегӯяд: "Thanks, Julie." Ташаккур, Ҷули. Дар ҳамин ҷо иктифо мекунем ба ҳамин қадар, зеро ки аз дарси оянда боз грамматика аст дар мавзӯи present continuous statements, дар бораи замони давомдор, замони ҳозираи давомдор. Хоб, ва conjunctions. Conjunctions гуфта чиро мегӯянд? Пайвандак, пайвандакҳо. Ин буд дарси 20-ум. То дарсҳои навбатӣ, худо ҳофиз, сарбаланду тансиҳату хонаобод бошед.